ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, 3 июни соли 2023 мебошад. Ман дар маҳаллаи Варзогес хонаи хоҳарам қарор дорам. Якта писта худаш аз дона шунидагӣ буда. Ман калон шудаги ба гумонам ки намебанда. И 4 сола шудаги 3 сола 4 сола аз донаи худаш ки ҳаст, барои вай бисёр аз донаш дар замини худаш ки ҳаст, барои вай авҷаш хуш шудааст. Ва ман имрӯз пайванд кардам. Ман хостам найча пайванд кунам дар найча пайванд кардам, хостам дар мана ин тарако нашуд пуста дод, барои ки ман ин аллакай як ҳафта шуд пустииш қин шуда овардани ҷалолбоя. Барои вай ман буғум пайванд кардам. Буғум пайванда ман ҳозир ба чӣ мекунам? Як бор нишон метавам, баъд дар шумо нишон метиҳем натиҷаашро. Ҳозир ман мекушам ҳамина қачати. Як бор аввал ман ина бурида партом нишон аброш бурам. Ҳама ҳамин кардам ин якум маротиба. ин нағз пӯст мета, нағз об мета, вақти обтӣ нағз. Дар дасти ман ҳам қаламчи эронӣ аст, ҳам қаламчи туркӣ аст. Мо ҳозир аз туркияш мегирем. Инҷа ҳам эронӣ кардам, ҳам туркӣ. Ва буғумро ҷудо карда мегирем. мана буғуми мо ҷудо шуд. Як каме ҳамвор мекунем ва инро мекушоем. ин салакак ман дарондам. ҳама нағз мепечонам шабад. дохили ҳамин ворид мекунем. пайванди мо на он қадар нағз шуд, лекин ман боварӣ дорам ки ин пайванд мегирад, чунки обаш нағз аст. ва бо клёнка надорам ман. ҳаминам ранги клёнка гӯям мешавад. нағзакак метобонем. ман биқинашро мустаҳкам кардан дар кор. ин ҳамин пӯсти зери ҳамин поён часпад. ман ҳамдиёрони азиз, пайванди мо тамом шуд. акнун об медиҳем ки ин пайванд шуда шавад. 1 2 3 4 5 6 8 пайванд мекунем. хай натиҷааш шуд. ман ба шумо нишон медиҳам. нишон ки надодам донистӣ ки нашуд. ин ки нагирифт бо аз дигар ҷояш барг мекунад, мемонем барг кунад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед ва мебинем ки пистаи мо чӣ хеле нашунамо меёбад. дар паноҳи худо бошед.